агар моро ҷангирӣ кардан хоҳем барои пешрафти мо барои треки нав силка дар комментария мондагиа бидроен регистратсия кунен шутоби ки результат шавад. KTNK Music. ҳарчи мара нагу таи қафом гап нака дига ёд мани нака дига ёд тани накнам ки айта да хишрувоша бисёртар дидам да барам неки бари ҳар кадомаш да ҳашам да нилуфарам ихе безор шидам май ҳар рӯз давидана ма ёд кадам лаби дарё да дикаса хандидана дилбардорӣ каданота рашкои беасоса сахта натонистам қапам дониста паштада хвостай бисёрай касе тира хостаю да барат бидай бугу комиш рангима ишқи аввалат бидай комиш беҳақорат мезад гап қатид комиш мердод кадомиш ранги ма ба номи чандин албом шер дод кадомиш ранги ма ай паса 3 сол нахондастша ёви ранги ма ҷое да ҳеҷ вақт сар нате дастша намонаш ай трава ки ты хато мекунӣ фаришта як каси хита ҳайфи дигаро мекунӣ соли набуданад диқаз асосои баданад дарёвури арӯсо будан да вақти набуданад мо бар қасди якдигар мекардему мезадем бас кӯхи айб шидӣ мо ҳардумон бӯй додем ту бадани нӯзанин таман сафи ҷавон якдигара сӯзондему ҳардумон шидем бадлон шиносои ту медонам барои ки мехонам ма шиносои май пуштат механдам ба ҳоли май тилора ба тило харидан ту замонара биоли мада кордунаги то қаволи хитаби углое ки мегири метам ба дили аром я шабада бард бошан ё ин ки бишавиром ма бори ту намиёви тори сарката бигардам нагата ки бикашай бай дурумоли тори сарда макулум будаг фело довоза ки пасти ту дарам азо рӯза дорум даки вебо масти ту